ҳамдӯрон азиз, 5 апрели соли 2025 натиҷаи баргпайванде ки моҳи август гузарондам, нок дар нок. Ман як нокро хӯрдам. Нок дар хонаи як хешамон аз Панҷакент овардем гуфтан. Баъд ман кофта панҷакентиҳо пурсидам, ҳамин нок чи аст? Ноки назарногир аст, лекин чунон бамаза аст ки ягон нок ба вай намебарояд. Танаш доғдорак аст, кабучаи танаш доғдорак аст. гуфтан шакарнок аст. Баъд ман илтимос кардам ки аз ҳамон нок ба ман навдашро ёфта роӣ кунед ва ёфта роӣ кардан. Агар ки ин ҳамон нок бошад, шакарнок, манаи пайвандои ман иношо мегирем. мани 1, 2 иношо мегирем. мани ҳама пайванд аст. ҳар як навдада якта пайванд кардам. манам вай ҳатто кушода шудааст, калон кушода шудааст. ана ин пайвандои ман шакарнок. Агар ҳамин шакарноки ман худо розӣ бошаду дар ҳақиқат шакарнок шавад ку, ман ба шумо барои хонаҳоятон пешниҳод мекардам ки аз ҳамин нок парвариш кунед. ва баъд ба шумо ниҳол карда пешниҳод мекунам, чунки дар ҳақиқат нок аст, да роҳат мекунед. лекин ина бозораш сустар, чунки назарногир дар афташ, ки дар мазза ягон нок ба ин намебарояд. ҳамин даҳанатон пур аз шакару қанду равғанин шуда мемонад. амиро мехӯред мулоим. ин пайванди баргпайванди моҳи августи соли 2024. об надода буд, ҳамҷа пӯст кушода нашуда буд. ман ҳам гирифта задам. ҳатто даруни пӯст надороварда, ҳамин боло вай пӯстро гирифта, пӯсти тагро гирифта, пӯсти даркориро бо буғумаш мондаму об задам. мешуда сабаш. фақат бисмилло гуфта мезанед, тамом рафтан мегирад. анам дӯрон азиз, ин буд натиҷаи баргпайванди моҳи августӣ, нок дар нок. дар паноҳи худо бошед. ёд гиред, пайванд кунед, дастнигари ҳеҷ кас нашавед. ҳама ҷавонмардҳо, тоҷикҳо баномус ҳастед.